дар шаби соли нав як гурӯҳи фарзандони мансабдорони болонишин дар назди тарабхона дар маркази шаҳри душанбе занӯзанӣ карданд. дар видеое ки ба дасти идораи пойгоҳи хабарии бомдод расид дида мешавад ки чӣ гуна чанд нафар ба сурати гурӯҳӣ як нафарро латукуб мекунанд. манбаи бомдод хабар дод ки қаландаров руслан, убайдуллоев сиёвуш, зокиров азиз, каримов исмоил ба сурати гурӯҳӣ ҷавони дигареро бо номи сулаймон ҳамакаса зада бинияшро шикастанд. ӯ афзуд ки мақомот онҳоро ту шуба бурданд, вале зуд ҷавоб доданд. ба гуфтаи манбаи бомдод ки ба далели ҳасосияти мавзӯъ аз бурдани номаш худдорӣ кард, ин ҷавононе ки дар назди тарабхона занӯзанӣ карданд дар ҳама ҷо худро дӯстони Сомони Эмомалӣ, писари хурдии президент Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ карда даст ба бетартибӣ мезананд. рақамҳои мошинҳои ҳамаш як хел аст, 10-20 кормандони гаиро ноҳурматӣ мекунанд, манъ намекунанд. онҳо пеши мошинҳояшонро плёнкаи сиёҳ часпонда тонировка карданд. бо мигалка мегарданд дар маркази Душанбе. ягон кас ба тарафашон безеб нигоҳ кунад, ҳамакаса мезананд. дар шӯъбаҳои милитсия касе чизеашон гуфтан наметавонад, нақл кард ҳамсӯҳбати бомдод. мақомот расман дар бораи занӯзанӣ дар назди тарабхона то кунун иттилоъе нашр накарданд. Сомони Эмомалӣ 22 сол дорад. исми ӯ қаблан чанд дафъа дар сархати хабарҳои расонаҳои тоҷикӣ қарор гирифта буд. бори аввал соли 2012 вақте ки писари хурдии президенти Тоҷикистон дар синфи ҳафтуми мактаби байналмилалии Душанбе таҳсил мекард, расонаҳо гузориш доданд ки Сомони Эмомалӣ ҳамроҳи ҳамсабақонаш Исрофил Исмоилов барои сохтани барномаи компютерӣ бо номи луғатнома бо 4 забон дар як сабқати байналмилалӣ байни хонандагони мактабҳо дар Руминия сазовори медали тилло шуданд. соли 2014 мақомоти агентии мубориза бо коррупсия як ҳамсинфи Сомони Эмомалӣ бо номи Хушдил Қурбоновро бо иттиҳоми қаллобӣ дастгир карданд. гуфта мешуд ки Хушдил Қурбонов ҷияни Анвар Қурбонов раҳбари корхонаи текстили Душанбе худро писари президент муаррифӣ карда ҳамроҳи хешовандонаш Ҷурахон Холов аз Маҳмадрезо Раҷабов номшаҳрванд дар ивази ваъдаи ҷудо кардани 30 сотих замин дар ҳудуди ҷемтепаи ноҳияи Рӯдакӣ $50,000 гирифтанд. моҳи майи соли 2015 мақомот эълон карданд ки Хушдил Қурбонов зарарҳои расонидааш аз ҷумла $50,000 Раҷабовро барқарор карда ба ин далел мавриди авф қарор гирифтааст ва дубора ба таҳсил ба мактаби байналмилалии Душанбе баргаштааст. 8 марти соли 2017 хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон бори аввал чанд акси Сомони Эмомалиро дар канори падараш Эмомалӣ Раҳмон ва бародари калонияш Рустами Эмомалӣ дар як маъракаи ниҳолшинонӣ дар шаҳри Душанбе нашр кард.